салом алейкум азизинда, саломат ва хунобод сарбаланд бошед. Ман дар видеоам барои шумо гуфтам ки то мактаб тамом карданам ба шумо ман киса кардам ки дар чӣ гуна оила ман ба дунё омадам ва ба вой расидам. Ман дар оилаи чӣ мегӯянд на камбағал, на бой ба дунё омадам. падари ман бухгалтерӣ хондагӣ будам, лекин бухгалтерӣ кор накардам, барои ин ки дар идора нишастан фикр мекардам. Гуфтам ки падарҷон, барои чӣ шумо бухгалтер шудед, кор накардем? Гуфтанд ки охе ман дар идора ки менишастам ишкам мекардам, сарам кал мешуд, баъд вазн мегирифтам, фарбе мешудам, ё ки ба пора мумкин мегирифтам. Ба ин сабабҳо нахостам ки дар касби худашон кор кунам. Ба корҳои ҳар намуд корҳо карда дар охир чӣ мегӯянд шудам, қаравул мегӯем ку ахра нашуда баъд нафақа шудам. Падари раҳматиам, модарам колхоз кор мекардам, дар колхоз пахтачӣ будам. Модари раҳматиам, модари ман 11 фарзанд ба дунё овардан. Аз 11 фарзанд мо 6 нафар зинда мондем, 3 духтар ва 3 писар. ва аз 3 писар бародари хурдиамро боз қисса мекунам ки кай аз дунё гузаштанд. Бародари хурдиам ҳозир айни ҳол мо 5 нафар мебошем, 3 духтар ва 3 писар. 2 та бародари калон дорам, 1 апа дорам ва 1 хоҳар дорам. апа хоҳарам дар Тоҷикистон мебошад, ман дар Россия мебошам. Ман 8 сол боз дар Россия мебошам. инҷо ман таҳсил кардам, диплом гирифтам дар Россия. роли бу қисса мекунам барои шумо ки кай ба Россия омадем. акнун аз аввал, яъне ки ман дар бораи афроди оилаам ба шумо гуфтам. ман мактаби миёнаро дар шаҳри Ваҳдат то синфи 8 дар мактаби нӯҳи ба номи Аброҳими Берунӣ тамом кардам. то синфи 8 баъд синфи 9 10ро экстерна хондем. лекин манро падарам модарам миёна зиндагиамон миёнаҳол буд, лекин мо ҳеҷ гоҳ гушна нашудем, ташна нашудем ва аз касе чизе талаб накардем. пурра ба вой расидем. ва падар модари ман моро ҳеҷ гоҳ на ҷанг карданд, на заданд, на сиёсат карданд. фақат фаҳмонда буданд. мефаҳмонданд ки духтарҷон ихай кунӣ, ихай мешавад, ихай кунӣ, ихай мешавад. падари ман бисёр инсони бообрӯ буд. модарам инчунин. волидайни ман ҳардуяшон бообрӯ буданд. оилаи мо бисёр бообрӯ буданд. бообрӯи ҳамон маҳалламон буданд. падари ман ба ғайр аз кори ҳаргунаи давлатиаш бо ба хизмати халқ мекарданд. пуворӣ мекарданд, дар чизҳо ошпаз буданд. дар маъракаҳо, дар маргу худоӣ маитро мешустанд, кафан мекарданд, қабр меканданд. ҳамин гуна корҳо мекарданд падари раҳматиам. маслиҳатчӣ буданд, маслиҳат медоданд инсонҳоро, қаҳр кардагиёро, касе ки қаҳр буд мекарданд, онҳоро ошти медаровард падари раҳматиам. хоб падари ман бисёр чӣ мегӯянд, мегӯянд ки ба як мард 40 ҳунар кам аст. аз 40 ҳунарам зиёд падари ман доштанд. модари раҳматиам ин гуна бисёр зани бообрӯ буданд, дузанда буданд, пазанда буданд. дар маъракаҳо нонпазӣ мекарданд, пухтупаз мекарданд, оши борид медиҳанд ку оши буридаро мебуриданд, оши ҳамаи намуди ҳунарҳо. модари ман гуфти гапи тоҷика аз 10 панҷаи модари ман ҳунар мерехт. дузандагиаш ман гап надорам. тамоми намуди ҳамин либосҳои занона мардона модари ман медухтанд. вақташон мешуд духта медоданд, вақташон ки намешуд пора карда медоданд ба мо инсонҳое ки муроҷиат мекарданд ба модари ман. хоб ман дар ҳамин гуна оила ба вой расидам. лекин ман ба шумо гуфтам ки дар видеоҳои гузашта ки ман аз 5-солагиам орзу мекардам ки китоб хонам. китобро дӯст медоштам. ба шкафи китоби хонамо нигоҳ мекардам, мегуфтам ки кай ман аз ин китобҳо гирифта хонда метавониста бошам. вақте ки синфи 3 ба 4 гузаштам, баъд китобҳоро гирифта якякта мехондам. бародари хурдиам маро ёрдам мекарданд. барои калимаҳое ки нофаҳм мебуд ба ман фаҳмона медоданд. ҳамин гуна ман дар ҳамин гуна оила ба вой расидам, то соле ки мактаби миёнаро хатм кардам. лекин ман дугона надоштам. ман дар кӯча бозӣ намекардам. ман бо касе ба кӯча намебаромадам. ман мактаб хона, хона мактаб, ҳамин гуна будам. ҳатто дар мактаб ман аз син берун намебаромадам. ман дар син вазифаҳои хонагиамро дар вақти танаффус тайёр мекардам. дар хона омада ба модарам корҳои хонаро ёрдам мекардам. хоб баъд ин гуна инчунин ман вақте ки хурд будам, 4 сола будам ё ки 3 сола будам, падару модари ман ба меҳмонӣ мераванд. дар як истгоҳ истодаанд ки як марди ҳикматдони калонсол ба падарам наздик шуда мегӯяд ки ин фарзанди шумост. мегӯяд ҳо ин фарзандатон ғайри оддӣ аст. ин фарзанди шумо бисёр фарзанде аст ки нигоҳаш мисли инсон кӯдакое аст ки ба сину солаш мувофиқ намеояд. ин аз сину солаш боло ба одамҳо нигоҳ мекунад. фарзандатонро эҳтиёт кунед ки касе ба ӯ озор нарасонад. манро мегӯяд. падарам мегӯяд ки хоб шудааст. аз ҳамон сол падари ман ба касе намегузошт ки ба ман гапе гӯяд, гапи пасту баланде гӯяд. ҳамсоя мегуфтанд ки ин духтари шумо бисёр эрка аст. падарам мегуфтааст ки раҳматиам ки
ба духтари ман нарасид. Чугуне ки ман ба шумо мегӯям ки ба ман нарасид, падари ман раҳмати ман ҳамин гуна калон кардан ба ой расонидам ки ба духтари ман нарасед, ба духтари ман кордор нашавед. ман ин гуна духтар ба ой расидам. бале, ман на дар мактаб, на дар донишгоҳ, на дар хориҷа таҳсил карданам. 5 сол таҳсил кардам. Дар Москва 3 сол будам. дар ягон ҷо ман на обрӯи падару модарамро паст кардам, на обрӯи миллатамро. ман дар куҷое ки будам 2 маротиба ман ба хориҷи кишвар сафар кардам. Як бор рафтам дипломро бо сари баланд гирифтам омадам, 5 сол таҳсил кардам. баъд дуюм бор дар Россия дипломро гирифта бо сари баланд ба ватан баргаштам. ман дар ҳеҷ куҷо, дар ҳеҷ вақт, дар ҳеҷ замон на оиламро, на ватанамро беобрӯ накардам. барои ҳамин намехоҳам ки касе маро дар куҷое ва дар кадом замони вақте ба ман санг занаду ба ман сухани ноҷо гӯяд. ман ин гуна инсонҳоро ҳеҷ гоҳ ба худам суханҳояшонро қабул намекунам. ман лоиқи ягон сухани паси инсонҳо нестам. ман фақат лоиқи таҳсину офарин мебошам. чаро ки як кас варзишгар рафта медал гирифта ояд ватанро, мисол онро чӣ қадар таъриф мекунанду обрӯяшро мебардоранд, аммо ман 3 то диплом дорам. ба хориҷ рафтам, 5 сол хондам, омадам ба халқу ватан хизмат кардам. дар Тоҷикистон диплом гирифтам, ба халқу ватан хизмат кардам. ба Россия омадам, диплом гирифта рафтам ба ватану ина дар ютуб фаъолият карда истодам. маро чаро шумо таҳсин намекунед? Чаро шумо офарин намегӯед? ман чӣ камбудӣ дорам аз онҳо? чӣ камӣ дорам ман? ман чӣ камӣ дорам? ягон камӣ надорам. баръакс гуфти ҳоҷи Мирзо, ман ба халқу ватан хизмат карда истодам. ҳоҷи Мирзо мегӯяд ки ӯ зан босавод бошад, дар ягон ҷо ҳам кор накунад, доимо ба халқаш хизмат мекунад. ман дар ютуб хизматамро карда истодам. ҳоло бо ман давоми чӣ мегӯяд қиссаамро дар бораи худам ба шумо мекунам. хуб ҳаматони азиз, маро нодида нагиред, манро қадрдонӣ кунед, манро беқадрӣ накунед.